Ина якамо се телефон барои се занша гирифта. Гай оз мебинем, ки подарка чӣ меброя. Бояд таига билет Тоҷикистон подаркаш кардагим. Нарх наво билето чӣ хела якада магазин? Арзона. Тавсия метем, бача. Ду телефони яхела гирифта, я телефони буҷени арзона, ки хок шия гирифтагай ва подаркаи якара мекушем. Ака, се подарка биги, ака иҷа. Оля, ака, арза нависон, дида чо намеса. Биё, ду тагаша ма мегирем. Соатаиш. Якта соат бромад, якада айдимш Соат боша дастира бромад, бигир, якта биё. Колонка подарка барои туи ҷияна мегзарона. Хуб, аз семаш боша бромад, якта дига подарка повербанк, барое ки рӯзои бесветида истифода мекунад якамо. Ака, подписчикои Реалфонда чӣ гуфтани? Биёед, ҳамҷа арзон буда, бихарем, бачаҳо. Ака, мардак бо шухи шухиро ба кия гирифти, ака? Охи, гуфтесам, то се та. Се та. Штомана не. Хиштомана мега. Ҳарчи хиштомана. Акма ишти. Кани соат? Ака, рӯзои нағза истифода. Раҳмат, гап нест. Агар шумо дар телефон дар кор боша, ин рақамҳо барои телефон ай, барои билет боша, байни ин рақамҳо занг бизанед.